Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Рахш ТЖ. Бардорини азиз, дар имрӯза навор 11 та мошинои арзон омода кардагем пешкаштон мекунем дӯстони азиз. Мошинҳои майда, маладёжни, советский ва мошинои боркаш ҳам ҳастай. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред дӯстон ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. Агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номери имо, ватсап роё кунед ки бо мо тамос гиред дӯстон. Мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда пешкаш мекунем, пешкаши харидорон бардорон. Курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомонӣ. Мо бошад наворро сар мекунем, то охираш тамошо кунед. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастай грузовой фотона, яъне ки мошини боркаш. Соли бардошташ 2009, судиш фурӯш дизеле, объем моторуш сотка турбо дӯстони азиз. Мошин российская чиста, Россия бурвардагия чиша. Коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарин бардори. Мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин как нада кор кардааст, яъне ки боркаш 100% кор кардааст. мошин қарор дорад дар ноҳияи Рашт. Нархаш 75000 сомон. кадоми харидори аниқай бо арзон ам мекунад, муомилаи хубам дорад бардорини азиз. рақамҳои ака дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз, и ватсапам дорад, агар кадомитон интерес набошад номерошам кор мекунад. Марҳамат, мошини арзон ай даст натиҳед метавонед дигар маълумоти пураша ҳами ака гиред. нархаш 75000 сомон. грузовой фотон бо арзон ам мешавад. Марҳамат. мегзарем дӯстон ба деҳи мошини фурӯшӣ. деҳи мошини фурӯшӣ мо бардорон ВАЗ 21099 маладёжни соли барои 2002 дӯстон. судишвош бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника бардоред. мошин 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. нархаш 16300 сомон бо кадоми харидори аниқай бо муомилаам дорад бардорини азиз. рақамҳои ака дар роҳи экрани шумо имо ватсап дорад, кадомитон харидорӣ бошед метавонед ҳамин рақамҳо маълумот чагиред ки дар ватсап нависед. марҳамат. ногуфта намонад ки дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира чизе ки набошад, дар номери имо ватсап роё кунед бардорин аз ба мо дар видеои оянда реклама мекунем дӯстон. лайкотонро дареғ надорем бардоред, обуна шавед, якумта видеои нав интизор шудем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорем Opel Astra F8 Sedan соли барои 1993, судишвош бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 1.6 литр, коробкаш механика. мошина состояниш хубай гуфтаги соҳибуш. мошин дар ҳолати хуби техника, хачи камбуди дора бардор худо мепурсен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 12500 сомон бо кадоми харидори аниқай бо арзон ам мекунем гуфтага. ҳуҷҷатошам буда бардорини азиз, моторуш 100% кор мекунад гуфтага, бе ягон камбуди. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстон. Opel Astra беҳад бад арзон, кадомитон харидани бошед, срочно метавонед занг занед, савдо кунед, гиред мошина. марҳамат. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон мошини мусофиркаша Honda Star соли барои 2000 бардорини азиз. судишворуш дизеле, объем моторуш 2 литр, коробкаш механика дӯстон. ҳолати мошин беҳтарин гуфтаги соҳибаш. мошин дар ҳолати хуби техника 100%. маълумотша кам роӣ кардаган дӯстон. мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархаш 20000 сомон дӯстони азиз. кадомитон агар харидор бошед, рақамошон дар роҳи экрани шумо. мошин беҳад бад арзон 20000 бо кадомитон хай аниқ наличи дошта бошед сум арзон ам мекунем гуфтага. рақамошон дар роҳи экрани шумо бардорини азиз. маълумоти бештар метавонед ҳамин рақамҳо пурра карда гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F8 хачбек бардорини азиз. соли бароишаш 1997 судишвош бензини холия. мошини тоқа бензин кади гаштага. объем мотор 1.6 литр, коробкаш механика. состоянии мошин беҳтарин бардорад. мошин 4 та балои нав дорад, ходовой кардага. мошин ҳамаҷӯ 100%. мошина срочно мефурӯшем гуфтага, ба хотире ки сум дар кори Россия рафта накунад. мошин 4 та балои нав дорад. мошин дар ноҳияи Қумсангир қарор дорад. нархаш 28000 сомон бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон бо арзон ам мекунем гуфтага. муомилаи хубам дорад. марҳамат бародарон, агар кадомитон харидор бошед Opel хачбеки беҳтарин, рақамошон дар роҳи экрани шумо. маълумоти бештараш метавонед ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Lada Priora российская бардорини азиз. Lada Priora маладёжни соли бароишаш 2010
судишвориш бензини холия, объёматош 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. светаш ҳам хел сиёҳ дӯстони азиз, баллонош қариб навай хадавой дорад. дигар маълумоти пурраша баратони азиз дар ҳамин рақамҳошон мегирен. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 35,000 сомон. кадоми харидорай баратони азиз, мошин бо савдо ҳам дорад дар пеши капот. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо баратони азиз. агар ҳам хел маҳладиёшини мошин дар кор бошад, солшам соли навай метонен занг занем ки рафта мошина бинен, савдои худтон накунен баратони азиз. ай шумо хоҳиш мекунем ки баратони азиз видеонавори моро поделиться кунед дар имо ва дар дигар сайтҳоятон. баратони ай шумо миннатдор мешидам. лайкотонро дариқ дорад, чӣ мошине ки дар кор дар комментар нависен, мо ба шумо ёфта пешниҳод мекунем. мегзарем баратони азиз ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯш мо баратони азиз Mercedes Benz E-класс дӯстони азиз, соли барош 2001 судишвориш бензини холия, объёматош 2 литра, коробкаш механика. системаи мошин беҳтарин барои мошин дар ҳолати хуби техника. мошин 4 та баллони нав дорад, 6 моҳи дига танировка дорад, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, мотор сечка, хадавои нав кардага, баллонош 80% дӯстон, фарои ксенин дорад. мошин бе ягон камбудия 100%. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 47,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай наличи дӯстон, бо арзонам мекунем гуфтага пул дар кор гуфтага соҳиб бош. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. агар ҳамин хел мошин дар кор боша метонен занг занед ки рафта мошина бинед, савдои худтон накунед. марҳама. мегзарем бардорни азиз ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорон Daiwo Nexia соли барош 1995 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объёматош 6 литра, коробкаш механика дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техника баъд мошин дар ҳолати хуби техникӣ беҳтаринай. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. баъд мошин губкават кардага, мотор 100% кор мекунад, коробка гарантияш катия. сирош насун дар кор афтага ба ҳамин хотир мефурӯшем. мошин дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорад. нархаш 18,000 сомон. барадорни азиз, нашод арзон ягон чӣ гуфтагӣ нест. хай кадом метавонед, агар ҳамин хел некси маъқул бошад, ҳамин хел састияни, ҳамин хел чил метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. баъд аз мошинчаи тенҷай мошина хушрӯ тайёр кардагиян, фарои ксенинам доштае. маълумоти бештарша метавонед ҳамин рақамҳо гиред. марҳама. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорон ВАЗ 2107 маладиёжина барадорини азиз, барадорон ки хоҳиш карда буданд ки ҳамин хел мошина монем. соли барош 2000 бардорин мошин тоқа бензини холӣ кати гаштага бензинай, объёматош 1.5 литра, коробкаш механика. баъд мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага соҳибаш гарантияш катия. маълумотша кам роҳӣ кардага, маълумотша бо телефон метиҳем гуфтага кадоми харидори аниқай. мошин дар ноҳияи Исфара қарор дорад. нархаш 27,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай, бо савдо ҳам мешавад гуфтага. мошина бинен ай пеш бинен, бо савдои хубам мешавад. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо бардорад. маълумоти бештарш ҳамин рақамҳо гирен. мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардорен азиз, як таи дига аст. мошини советская ВАЗ 2114 ядо бародар ки хоҳиш кардан ки ҳамин хел мошина састияни солша биёвем. соли барош 2007 бардорем. мошин тоқа бензин катия, объёматош 6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтага ба маълумоти соҳиби мошин. светаш мокри асфалт буда, свети мошин ҳамин хел маълумот роҳӣ кардагиян. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 23,000 сомон. бо кадоми харидори аниқай гуфтагия, наличи сум дошта боша гуфтага, бо арзонам мекунем, яъне ки муомила мекунем гуфтага соҳиб бош. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. мошин савдо мешавад дар пеши капот гуфтага. рақамҳошон дар роҳи экрани шумо маълумоти бештара метавонед бардорни азиз. ҳамин рақамҳо гиред. марҳама. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо бардорен азиз, як таи дига Opel Astra F хачбека бадам полни худ маладиёжни кардага мошина. соли барош 1997 судишвориш бензини холия, мошин тоқа бензин кати гаштага, объёматош 6 литра, коробкаш механика. мошина системаш беҳтарина бардорен. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, диска задаги танировка. мошин хадавой дорад, бе ягон камбудия гуфтага соҳиб бош. хай дигар маълумотша мегирем дӯстона. светаш ҳам хел зелёния кабутай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 43,000 сомон.
кадоме харидори аниқа гуфтага бо арзонам мекунем гуфтага муомилаам дорад. хай бародаро бинен агар қимата гӯен хайхтон бинен ами хеле нарх мондагиян 43000 сомон мегасои бош бо арзонам мешидай. хай кадом агар харидани бошани қимат боша худтон бо маълумот ча мегирен. ин буд 11 мошини фурӯшмо дӯстон. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бародаро.